ассалому алайкум дӯстон ва тамошобини сомонаи рахштеҷӣ. дӯстони азиз, боз дар имзо навори якчанд намуд хона, замин ва квартираҳои нав рӯй карданд, ки мо қабул кардем пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. агар шумо навчунин хонаҳои фурӯшии квартира, замин, мошин, ягон техника, ягон компания, ягон аппарат, ягон маҳсулот чизе ки барои фурӯхтан бошад, маромад сурат маълумот шуд дар WhatsApp имо экранмодаро экранем дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. дар имзо навор аст хонаҳои фурӯшӣ аз территорияи Душанбе, аз ноҳияи Рӯдакӣ, аз территорияи Роғун, шаҳри Бухта, шаҳри Ваҳдат, Ҳисор, территорияи Ёвон Суназис, территорияи Панҷ ва дигар тарафҳои Кӯлов, Ваҳдат, Ҳисор Суназис ҳам хона, ҳам замин, квартира ки рӯй карда мо қабул кардем барои пешкаши шумо мекунем. барои ҳамин видеонавори моро то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментария нависед ки аз куҷо ба шумо чӣ хел хона, замин, квартира лозим аст. мо дар видеои оянда аз фурӯшондаҳо ҷудо карда пешкаш мекунем ва курси имзо 117 сомонӣ аст. навор асан мега тамошо кунем. маромад рафтем. ана бобиҷон, лабай мошиноро дидед? ҳо дидум. ширкати Бахтиёру Баҳромҷон дар Россия дар анамин борҳое ки Тоҷикистон меоянд, бозори Садовод ва Люблино ҷамъ мешаванд. борҳое ки бо дар гирду атроф аст, ҳама ройгон ҷамъоварӣ мешаванд. ҳамин борҳоро барои Тоҷикистон овардан ку аз рӯи вазн бо инсоф нархгузорӣ карда мешавад. бача ана вақте ки борҳо омад ба Тоҷикистон ки даромад, аз ҳамин хуҷанди бостонӣ сар карда тақсимот сар мешавад, ба Душанбе шаҳр даромада, дигар ҷойҳо, ноҳияҳои гирду атроф ва умуман тамоми шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон борҳо тақсим мешавад. бобиҷон, аз ҳама асосаш кафолат дорад. не гарантия. бале, нувера ҳакои бобош шумо фаҳмидем. ин рақамҳои телефон дар ҳамин зери видео навиштагӣ бидаҳед. шумоам занг бизанед, дар хонатон чои талх хӯрда истироҳат кунед, бор худаш меомадай. мегзарем ба қисми хонаҳои фурӯшӣ. якум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии имрӯза аст дӯстон, ки хона бо маън мақсад ки бо ҳамаи замин ва боғу дигар чӯшкатӣ. хона қарор дорад дар шаҳри Норак, деҳаи Беғо. ҳамин хел маълумото шаҳри Норак, деҳаи Бехо. 25 сотиқ замин масоҳат дорад, ки 5 дар хона кардагӣ тайёр аст, ки об свет пасиен аст. якта оғили калони 700 квадрат дорад дӯстон азиз, дурӯш 700 квадрат ва якта дига мақсад ки парники 6 сотиқа калон дорад, бо якта парники 6 сотиқаи барои лимон дорад дӯстон азиз. боз отдельни ҷои душ, ҳоҷатхона, баня, кухни, бо якта сай бо отдельна 6 сотиқи дигар. обшуни дар ҷои лимонхона мақсад ки ҷои парник, ҷои боғ ҳамаш дорад отдельна. хоб ҳамашон якҷоя фурӯхта мешавад бо нархи 2 миллиону 600 ҳазор сомонӣ бо муомила дорад. 2 миллиону 600 ҳазор сомонӣ савдо дорад. ягон саволтон бошад, ягон маълумоту иловагӣ хоҳед оиди ҳамин хона, ҳамин замин фаҳмида, маромад дар рақами поёмда занг занед, маълумотша гирем. мегзарем ба дим хонаи фурӯшӣ. дим хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии имрӯза аст дӯстон, бо нархи арзонсирочна қарор дорад дар ноҳияи Восет, деҳаи Ибрат. 4 сотиқ замин масоҳат дорад, ки дудар хона кардагӣ аст, ки фундаментош ва деволош бардоштагӣ аст, гирдуванаша маҳкам, бози харидга сменблоки зиёдтӣ ҳамин хел барои сохтмонам дорад. битонаи дудар хона қатъи деволош бардоштагӣ аст, назди дар сурат маълумае се тарафашон мегӯяд маҳкама, об свет мега проблема нест. нархиш мега 50 ҳазор сомон аст, бо ягон сум муомила мешавад, ёки ба ягон мақсад ки аз территорияи Москва мега, ягон мақсад ки ягон чизи варианти алиши бошад, маромад пешкаш кунед, мақсад ки ягон мошинаи хонае аз территорияи Москва алиш мешавад. алиш мешавад ба хонае ки дар территорияи Москва хона, ёки бо ягон вариант дошта маромад пешкаш кунед. якумаш рақамҳои Вавилон дастӣ, ахираш 18, дуюмаш рақамҳои Россия кор мекунад, WhatsApp ахираш 78 ҳам кор мекунад, WhatsApp доранд. сумаки 50 ҳазор муомила дорад. аз территорияи Москва хона ёки замин ягон чӣ бошад, вариантҳои алиш дорад, маромад кунед, тамос гиред. мегзарем ба сеюм хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи 5, ҷамоати намуна, сомонӣ 3. 10 сотиқ замин масоҳат дорад, ки 3 дар хона кардагӣ аст, ки об ва свет мега дорад, яъне ки ҷои ҳавзи об дорад дӯстон азиз, ва мақсад ки иловагии ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, ҷои мурхона ам дорад дӯстон азиз.
ва документош мегӯяд техпаспорт дорад. Дӯстони азиз, роҳи кӯчаи Галауния мегӯяд ҷойи хубае. 10 сотиқи ровна замин, хай бо маълумотҳои бештар тариқи телефон, ҳоҷатхона, ошхона бания ва ҳавзи об. нархш мега 150,000 сомонӣ аст, мега бо муомила ва савдо дорад. рақамошо дар поини видео аст, кадометон ки мехарен марама дигар маълумотошо аз худашон гиред. дӯстони азиз, шумо дам агар хонаи фурӯшӣ, квартира, замин, мошин чизе ки барои реклама кардан боша, марама аз сурат маълумотша роӣ кунем, мо реклама мекунем. мегзарем ба чорум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ навбатӣ аст. дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Бохтар, маҳаллаи Навобод, рӯпарои Домои Кривойда. шаҳри Бохтар, дӯстона шаҳри Хурохунтепа, маҳаллаи Навобод, рӯпарои Домои Кривой. 2 сотиқ замин масоҳат дорад ки 3 дар хона кардагӣ аст ки ҳоҷатхона, ошхона, бания, кухнӣ дорад. 3 дар хона ремонтш карда, ремонтош хай зур не, ами созаи обсвет аст мегӯяд. ҳуҷҷатош мегӯяд 100%, гирди хона полни худ маҳкам давруза дорад. дӯстони азиз, кухнӣ, бания, ҳоҷатхона дӯстони азиз дорад. хоб вариантҳои алиша мешавад ба ягон квартира ки дар ҳамин шаҳри Бохтар бошад, ба квартира арзон яъне ки алиш мешавад. ва сумаки нархи хона ба ҳамин маълумотҳои гуфтагимон, нархш 390,000 сомонӣ аст бо муомила савдош мегӯяд дар назди хона. алиш ба квартира шаҳри Бохтар сумаки 390,000 сомонӣ бо муомила дорад. рақамош аст билайн, маромат кадометон ки мехарем бештар маълумотша гирен. дӯстони азиз, шумо дам агар ҳамхали заминои холӣ, квартира, хона, мошин, аппарат, ягон техника ва маҳсулот чизе ки барои реклама карда боша, маромат роӣ кунем, мо реклама карда дар видео мемонем. мегзарем ба панҷум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ навбатӣ аст. дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар ноҳияи Фидавсӣ, ба мақсад ки пеши мағозаи 7 ахтар. дӯстони азиз, бо ҳамаи чизи чораш фурӯхта мешавад. духонага квартира аст ки дар сеюм ошона қарор дорад, 44 квадрати метр бо обсвеи таъмин аст. ҳоҷатхона, ошхона, бания, кухнӣ, термис дорад. корвон 7 ахтар, сирошна бо ҳамаи чизи чораш. дӯстони азиз, нархи квартира нарша мега 300,000 мегӯям, бо хайхтон рафта аз пеш биё маххутон шед, ягон сӯз муомила кунен. рақамош аст мегафон, маромат занг зане, хона ремонтои беҳтарин пеши бозори Корвонда. ва дӯстони азиз, шумо аз кадом территория ба шумо хонаи заминӣ ё ки квартира ё ки замини холӣ, ягон мошин ки лозим бошад, дар комментария мо нависен. мо аз фурӯшандаҳо дар видеои оянда ба шумо видео карда пешкаш мекунем. шумо ҳам лайки бепула фаромӯш накунед, гузоред ва навори моро имконият бошад то охираш тамошо кунед. мегзарем ба шашум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст. дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Ёвон, воқеат дар деҳаи чойхона гуфтагӣ аст, соҳибош деҳаи чойхона. хай маълумотҳои пурра мегирем. ноҳияи Ёвон, ҷамоати деҳоти Ситораи Сурхдеҳаи чойхона. 9 сотиқ замин масоҳат дорад ки 3 дар хона кардагӣ аст ки ремонтҳои замонавӣ, ҳоҷатхона, ошхона, бания, кухнӣ, ҳама чӣ дорад. хона бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ. нархи хона 315,000 сомонӣ аст бо муомила савдош дар назди хона. гирди хона полни худ маҳкам, ҳоҷатхона, ошхона, бания, кухнӣ, ҳама чӣ аделни дорад. ва ҳар як кадомаш мегӯяд мақсад ки бо ремонтҳои замонавӣ. хоб наздикии мактаб мегӯяд 30 метр, 40 метр усу мегӯяд масҷид, обшим, ҳамхалӣ, магазин, мактаб ва дигар чизҳои лозими ҳамаш наздикӣ шудае. хоб рақамошу рақамҳои TCL кадометон ки мехарем бештар маълумотша аз худашон гирем. дӯстони азиз, аз шумо хоҳиш ки навори силкари мора, ҳамин навора силкаша дар WhatsApp, Imo, Telegram, TikTok, Facebook дар кадом навори метавонед ҳамин навори моро падилшаш кунем. мегзарем ба ҳафтум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ навбатӣ аст. дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, чораҳаи Файзободда. духонага квартира аст ки дар 11-ум ошона қарор дорад, 71 квадрати метр. домдоми нав аст. дӯстони азиз, уже одамо зиндаги доранд, обсвет мегӯяд 100%, мегӯяд омада аз пеш бинен, мегӯяд савдо мекунем. агар ягон саволо иловагитон боша тариқи телефон. нархи квартира 385,000 сомонӣ аст бо муомила дорад. дӯстони азиз, духонагай бо таъмири замонавӣ, нав таъмирш будшидагай. рақамошо аст рақамҳои мегафон, кадометон ки мехарем бештар маълумотҳои пурра ва аниша аз рақамошо гирем. агар шумо дам ягон чизи фурӯшӣ, ягон хона, замин, квартира, чизе ки набоша, хонаи замина, квартира, ягон говмӯла, ягон мевага, ягон маҳсулот, ягон запча аст, маромат метавонед сурат маълумотша дар номерои 885 12 20 WhatsApp дора маромат роӣ кунед, мо реклама мекунем. аз шумо хоҳиш дорем ки лайкҳоро фаромӯш накунед, гузори навора то охираш тамошо кунед. мегзарем ба ҳаштум хонаи фурӯшӣ. боз як хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст. дӯстон, ки хонаи коробка нархи арзон сирошанд дар шаҳри Бохтар.
шаҳри Қурғон Тепа пеши молбозори Ҳоҷи Шариф дастон аз яъне ки хона қарор дорад дар пеши бозори Ҳоҷи Шариф бари молбозори Ҳоҷи Шариф дахол дошта ҳам молбозор ҳам Ҳоҷи Шариф ҳам бозораш ҳамаш дар як ҷо ҳастанд. Хай ҷои хубе мегӯяд, ҷои хонаҳои нав одамо зиндагӣ доранд. 3 сотиқ замин маҳсулот дорад ки дудар хонаҳои мақсад ки хеле нав кардагӣ аст. Хона коробка шкатур монтаж нокарда гирдаш маҳкам. Нархаш мега 170,000 сомонӣ аст. Мега соҳибшон бо савдо муомила дорад. Хай заминаш 3 сотиқа дудар хонаи коробка гирдаш маҳкам 170 та бо муомила дорад. Ягон саволтон боша мегад агар барои харидоро неми рақамошон аст билайн занг занед ҳамаи саволтона ҳамин соҳиби хона ҷавоб метиҳанд. Дӯстони азиз барома занг занед ва аз куҷое ки ба шумо хонаи замини квартира ягон чӣ ки лозим бошад дар комментария мо нависед. Мо дар видео оянда ҷудо карда ба шумо пешкаш мекунем. мегзарем ба наҳум квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ навбатӣ аст дӯстон. боятага аз шаҳри Душанбе ноҳияи Шоҳмансур тарафи 7 километрда. Духонага квартира аст ки дар 4 мошина қарор дорад. 40 квадрати метр боб свет таъмин аст. ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, термиз дорад. خب ترهزه‌هاش میگه طرفی راه میگه نگاه میکند آب سفید میگه هسته شهر دوشنبه و یه منصور هفتم اختر 7 کیلومتر دو خانگاه 40 کوادرات مثلا که خانه ها دروشون هم خیلی 3 5 به 7 هم خیلی आहे. نرخ کوارتیرا میگه 295 سومونی است. میگه صاحبشون با معامله و سوداش میگه در نزد کوارتیرا 295 سومونی با معامله دارد. ремонти خانه خیلی سوز برای زندگی میشود. مرامد اگه سوال ایلوگی اگه معلومات ایلوگی اوید امی کوارتیرا خوین اگر فهمیده رقمشون است میگافون زنگ زنید دیگه سوال و معلومات از امی رقمو گیرین. لایک را فراموش نکنید. گذاری نورا تا آخرش تماشا کنید. میگذاریم با دهم کوارتیر فروشی. باز یک کوارتیر فروشی است دوستان. قرار دارد در شهر حصار نزدیکی خربوزه دامی. خیلی معلومات صاحبش نیسته. قریبی خربوزه. یک خانگاه کوارتیر است که در 7 ماشینه قرار دارد. 38 کوادرات متر. مقصد که ремонт کردگی میگه به چیز چوره نکی به چیز چوره فروخته میشود. خیلی آب سویت حاجتخانه آشخانه بانیا ремонت برای زندگی میشود. نزدیک خربوزه نرخ کوارتیر 185,000 سومونی است با معامله دارد. دوستان عزیز کوارتیرا میگه توقع سومی خولیه علیش پالیش نمیشه. این صورت دوم است. دومی نمیدونم کی ساختگی هستن. دومی رنگی نو توفسه بخوای معلومات میگیرن. رقمای صاحبشون واویلون است. خب 185 تا با یگون سو معامله میشه نزد استادیون و نزد همین چیزی خرابزا دا. یگون سوال ایلوگی باشه مرامت زنگ زنین. و چیزی که برای فروختن باشه برای رکلام کردن مرامت روی کنین. ما در همین رقمای 885 12 20 20 واسه داره مرا رکلام میکنه. این بود نور امضای ما تا ویدیو آینده.